Ассалому алейкум подписчикони муҳтарам ва тамошобинандагони гиромӣ. Ҳамаи шумоёнро шодбош мегӯям ва хеле шодам, ки имрӯз рӯз то рӯз сафи подписчикони мо зиёд гашта истодааст. Бародарони азиз, имрӯз ман дар як бизнес конференсия иштирок намудам ва дар он ҷо саволҳо бисёр буданд. Основной саволҳое ки медоданд мардум дар бораи оғози фаъолият, яъне аз маблағҳои хурд чӣ гуна оғоз кардан дар кор, ё ин ки маблағи хурдро ба кадом самт, яъне масраф кардан лозим аст. Чунин саволҳо ба фикрам барои ҳамаи шумо муҳим аст фаҳмидам. Ман як порча аз гуфтаҳои устод Саид Мурод Давлатов истифода бурда баҳри шумо ин наворро пешниҳод мекунам. Азизони дил, тамошо кунед, лайк мондан ва фикри ақидаҳои худро дар комментария қайд карданро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо барои мо муҳим аст. Азизони дил, ба ҳама муваффақият. Якуми январи 2021 ба $10,000 ҷамъ мекунам. Мисол, ёки иншоаллоҳ июни 2021 ба ман $10,000 ҷамъ мекунам. Иншоаллоҳ сентябри мисол 2021 ба ман $10,000 ҷамъ мекунам. Шумо ҳамина коғаз ба нависед. Бо такрор мекунам, ки аввал худованд чизе сохтагия? Қалама. баъд ба сабаби қалам нақша кашидаги тамоми дунё. Қуръон ба мехел нестаги, ки қалам аввал сохтаги. барои ҳамон шумо аввал анамин нависед, ки иншоаллоҳ то охири 2021 ҳар моҳа даромади ман манаиқа мешавад. Нависед ин чиза. коғаз ба албатта нависед. мақсади якуми шумо капитал $10,000 ҷамъ кардан. анамина карданатон дар кор. ва я бояд ки шумо ҷамъ кунед. ҳамин $10,000 ҷамъ кардана ёд гиредага, меҳнат карда аста ҷамъ кардана ёд гиредага $10,000, $50,000 ҷамъ кардан 2 баробар осонтон мешавад. ба вақте ки 50,000 ҷамъ кардед, 100,000 бо осонтар мешавад. чӣ ба ки майнаи саратон уже тарбия ёфта, дигар шуда рафтан мегирад. барои ҳамон ин дуюм маслиҳате ки ман метиҳам. сеюм маслиҳате ки мегӯям, пули кам қатӣ, мисол агар шумо $5,000 доред, $1 миллион рубл доред, ё ки мисол $10,000 доред, аввал ҳамон бизнесое кунед ки пулатон тез оборот хӯрад. Тез оборот хӯрда истад. аввал ҳамон бизнеса кунед. ҳамон бизнесе ки мо ина мегӯем кӯтоҳмуддат, то есть обороти пул кӯтоҳмуддат аст. мисол дар байни 4 моҳ ё 12 моҳ як бор ё ду бор оборот мехӯрад. ҳамон бизнесо ба инвеститсия кунед. мороженое, мисол хариду фурӯш, савдо кардан, аз оптове склад мегиред, розничный ҷоба мефурӯшед. мисол, баъд пули бисёрам дар кор нест. шаурма, баъд ман пули бисёр дар кор нест. не ки ин чизҳоам аренда гирифтанам мешавад. аввал ба харидан натоедага аренда гиред ин чизҳо. мисол 5,000-7,000 дошта бошед, майда як столове. ман ҳамин чизҳоам аренда гирифта кор кардан мумкин. не ки майда, калонаш не. чӣ ба ҳамон чизе ба ки мана мисол столове чӣ ба вугирне. саҳаре $200 инвеститсия мекунед, сарма бегаҳе $300 мегиред. саҳаре $200 инвеститсия мекунед, хӯрока мебиёред, чӣ бегаҳе мегиред, вай тез оборот мехӯрад. дидеда? то есть сеюми маслиҳати ман ин аст, ки вақте ки шумо пули бисёр надоред, ҳамон бизнеса кунед, ки тез капиталатон оборот мегирад. ин беҳад зарур. ҳамон обороте ки то есть аз 4 моҳ то 12 моҳ пулатон бо гашта биёяд шумо ба мақсади